салом дӯстон, чанд рақобати дигари ҷолиб дар марҳилаи боксинг дей баргузор шуданд. инҳо бозиҳои даври 17 ба ҳисоб мерафтанд. 95% бозиҳои ин давр ба анҷом расида, танҳо як бозии дигар даври 17 имшаб баргузор мешавад. таваҷҷӯҳи мо ба бозиҳо хоҳад буд, ки шаби гузашта доир гаштанд. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо баъз ушнед, мо бошад сар мекунем. чиқале ки дар боло қайд кардем, имрӯз охирин бозии даври 17 премер-лигаи Англия мегузарад ва ин рақобат байни дастаҳои Лидс Юнайтед ва Манчестер Сити мебошад. оё шогирдони Гвардиола метавонанд мавқеи дуюми худро дар ҷадвал баргардонанд? тамошои ин ва дигар рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дастаи Челси бар зидди Бормунд рақобат кард. то ин бозӣ Челси дар се рақобати премер-лигаи Англия пайопай шикаст хӯрд. барои шогирдони Грэм Поттер лозим буд то ғалабаи худро ба даст оранду мавқеашонро дар ҷадвал беҳтар намоянд. мағлубиятҳои пеш аз ҷоми ҷаҳон лондониҳоро ба зинаи нуҳум партофта буданд. Челси бозиро ба беҳтарин шакл оғоз кард. ҳанӯз дар аввали бозӣ имконияти беҳтарин барои Кристиан Пулишич фароҳам омад. чунон менамуд, ки бар муқобили вай қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва бояд пеналти гузошта шавад, аммо довар қарори дигар баровард. ин лондониҳоро ғамгин накард. бо гузораи чанд дақиқаи ин ҳолат Стерлинг паси олиро ба Кай Хаверс аз канор дод, ки ба ассист табдил ёфт. зебогии ин гол дар он буд, ки он бо сабки хоссаи Поттер зада шуд. пасҳои миёна ва кӯтоҳ аз аввали ҳуҷум то анҷоми он ба чашм мерасиданд. голи Мейсон Маунт бошад Фрэнк Лемпардро ба хотир овард. берун аз ҷаримагоҳ бо зарбаи маҳкамтарин ниҳматгари Челси дарвозаро рахна кард. дар дуюм тайм дастаи Бормунд зинда шуд. алахсус дар қисмати охири он бормундиҳо прессинг мекарданд ва имкониятҳо барояшон пайдо мешуданд. аз ин бозӣ хулосаи онро, ки Челси қавӣ шудааст, баргардонидан душвор аст, чунки сатҳи рақобатпазирии Бормунд дар ин дидор хеле пасту заиф буд. рақобати дигар байни дастаҳои Манчестер Юнайтед ва дастаи Ноттингем Форест баргузор шуд. дар мавсими ҷорӣ ягона дастае, ки аз стандарт гол назада буд, маз МЮ ба ҳисоб мерафт. дар ин бозӣ голи девғои сурхро аз вазъияти маъмулӣ дидем. Решфорд дар мавсими ҷорӣ аз ҷиҳати мусбат ва дар мавқеъ барои худаш на он қадар мутобиқ намоён шуда истодааст. се голро Манчестер Юнайтед хеле осон ба сама расонд. Ноттингем Форест дар ҳамин шабу рӯз ҷамъи футболбозони тасодуфиро мемонад, ки ҳамдигарро умуман дарк намекунанд. шояд бо гузашти вақт ба ҳамдигар унс гиранду бозии Ноттингем беҳтар шавад. ба ҳар ҳол дар ин даста футболбозони хуб ҷамъ шуданд. хабар не бомба. Криштиано Роналдо ба дастаи Реал Мадрид бармегардад. тасаввур мекунед? ин гапи андаку мандак нест. айни ҳол чанд инсайдери машҳуртарин ва топи олам дар ин бора мегӯянд. Sky Sport, ки дар расонидани хабарҳои эҳтимолан дуруст яке аз пешсафон аст, чунин навишта кардааст: Криштиано Роналдо на танҳо барои мухлисони худ, балки барои кулли олами футбол тӯҳфаи ногаҳонӣ дорад. онро пас аз ҷашнҳои соли нав ба ҳамагон мерасонад. инсайдери номери 1 олам Фабрицио Романо чунин менависад: писари калонии Роналдо пас аз 4 сол ба академияи Реал Мадрид баргашт. расонаи English Sun чунин хабарро нашр кард: Реал Мадрид ба Криштиано Роналдо ба муддати 6 моҳ шартнома имзо мекунад. бо назардошти формаи варзишии ӯ, қарордоди бозингари португалӣ метавонад тамдид шавад. боз чандин расонаҳои дигар ҳам дар ин бора навишта карданд, аммо сарчашмаи хабар маҳз ҳаминҳо ҳастанд. гуфта мешавад, ки ин маълумот аз дохили Реал Мадрид баромад ва асоси воқеӣ дорад. дар бораи гузариши Роналдо ба дастаи Ан-Наср ин танҳо овозҳо ҳастанд, ки барои диққатро аз гузариши эҳтимолии Роналдо ба Реал дур кардан мебошад. Роналдо пас аз нокомии Португалия дар ҷоми ҷаҳон ба худ имконияти дам гирифтанро ҳам надод. ӯ дарҳол ба машқу тамринҳо дар базаи Реал Мадрид оғоз кард. мухлисони зиёди Реал муқобили чунин гузариш ҳастанд. онҳо мегӯянд, ки ба хизматҳои Роналдо ба Реал арҷ мегузоранд, вале омадани ӯ ба ин даста маънои пас рафтани он мешавад. аммо аз тарафи дигар Анчелоти метавонад дар системаи худ барои амалгари 37-сола мавқеъ пайдо кунад. ӯ барои мисол мисли Тенхаг як стили хос надорад. бозии ӯ бо назардошти ҷиҳатҳои мусбати футболбозонаш ба роҳ монда мешавад. дар баробари ҳамаи тарафҳои манфӣ, Криштиано то ҳол ҷиҳатҳои хеле зиёди мусбати футболӣ дорад, ки дар сурати истифодаи оқилонаи онҳо
метавон ба қулаҳои баланд расид. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Ҳатман ақидаи худро дар бораи трансфери Криштиану Роналдо ба Реал Мадрид дар комментария нависед. Ин барои мо хеле муҳим аст. Ромелу Лукакуро боз дастаи Премер-лигаи Англия таги чашм карданд. Айни замон дастаи Ньюкасл барои ҷалби ҳамлагари Белгии Табор хеле зиёд даводав дорад. Трансфери ин футболбоз ба тобистони соли 2023 гузошта мешавад, аммо масъалаҳои пеш аз онро бояд то он вақт халу фасл намоянд. Ин таваҷҷӯҳ дар ҷои ҳамвор пайдо нашуд. Дар Интер ҳам мавқеи ҳамлагари 29-сола хуб ба чашм намерасад. осебҳои паёпай дар рафти мавсими ҷорӣ ба Лукаку халали зиёд расонданд. Аллакай марҳилаи якуми гуфтушунид бо атрофиёни Лукаку оғоз шудааст. Гуфта мешавад ки Ромелу мехоҳад дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ намояд. Агар дастаи Ньюкасл ба мусобиқаи бонуфузи бошгоҳӣ роҳ пайдо кунад, пас эҳтимоли гузариши футболбози Белгии Табор ба дастаи кишвари Англия зиёд мешавад. Ньюкасл марҳила ба марҳила пеш рафта истодааст. Айни ҳол мақсади ин тим роҳ ёфтан ба мусобиқаи дилхоҳи аврупоӣ аст ва дар мавсими навбатӣ бошад роҳхати ҳатмӣ ба Лигаи Чемпионҳо вазифаи Ньюкасл хоҳад буд. Тобистони соли 2023 бозингарони сатҳашон баландтар харидорӣ карда мешавад то ба даст овардани роҳхати Лигаи Чемпионҳо осонтар шавад. Агар дар натиҷаи мавсими кунунӣ Ньюкасл ба Лигаи Чемпионҳо роҳ ёбад, пас овардани бозингарон осонтар хоҳад шуд. Деклан Райс дар ҳар чанд равзанаи охири трансферӣ ба тарки дастаи Вестхэм наздик мешавад, вале дар лаҳзаи охирин боз дастаҳо ба мувофиқа намерасанд. сабаби асосӣ дар он гуфта мешавад ки Вестхэм ба ин бозингар нархи гаронро часпондааст. се номзади асосӣ барои ҷалби бозингари англиз дастаи Манчестер Юнайтед, Манчестер Сити ва Челси ба ҳисоб мераванд. ду дастаи шаҳри Манчестер шояд аз харидории Райс дуртар монданд. Айни замон кӯшиши аз ҳама зиёди харидории Райсро дастаи Челси дорад. Вестхэм мехоҳад ин бозингарро дар сафи худ нигоҳ дорад, вале Деклан аллакай қарори ниҳоии худро баровардааст ки ин рафтан аз дастаи шаҳри Лондон мебошад. Вестхэм ба нимкунатгари мунтахаби Англия аллакай се шартномаро пешниҳод кард ки яке аз дигараш беҳтар буданд, вале ҳар се онҳоро нимкунатгар рад намуд. Вестхэм Райсро бо нархи на камтар аз 100 миллион евро мефурӯшад. Гуфта мешавад ки Челси омодааст то ин қадар маблағро барои ҷалб кардани бозингари англӣ сарф кунад. Деклан Райс ният дорад ки дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунад ва сабаби асосии рад кардани пешниҳодҳои Вестхэм ҳам дар ҳамин дониста мешавад. ба ҳамин тамом бояд гӯям ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров хайбардорон дар паноҳи Аллоҳ.